Тӯй? Бобот мехоҳад дар тӯи ту рақс кунад, наберам. Ҳозир ама тӯи фаршивӣ кардастам. Мехоҳед тӯи фаршивӣ? Тӯи фаршивӣ. Хуб, Сабинҷон, дуруст аст, ки шумо чанд рӯз қабл садама карда будед? Аҳамият надод, ки ами дар ёд меояд, ки ами КамАЗ айбармон зад. Ва худо, чизе аст. Қатъи ошиқои худтон бошен, ошиқои дигарро дар лезит накунен. Рост аст, ки номи аслии ту Сабинҷон неву Уғулой аст? Мухлиси худат зиёд аст ё аз дил 0001? Бибимон барое ки шух буд, бобома гирифта, набероошам шух биромад. Бибитон ҳастми? Сабинҷон, чанд ошиқ доред? Рост. Муҳоҷирони азиз, ҳуҷҷатҳоятон пур шудааст ва дар охири сол намедонед, ки чӣ кор кунед, шахси боваринок мекобед. Ман ба шумо тавсия дорам, аниқтараш ман не, Зубайдулло ба шумо тавсия дорад. Дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ширкати Бахаро тавсия медиҳем. Пас, дӯстони азиз, метавонед, ки ба рақамҳое, ки дар рӯи экран мегузорем, бемалол муроҷиат намоед. Баха як нафари шахси ғамхору мақсад метавонад, ки кори шуморо дар як муддати кӯтоҳ ҳал намояд. Шуморо аз хати сарҳад бурда мегузаронанд, ҳуҷҷатҳоятонро тақ мекунанд ва ба манзилатон мерасонанд. Занг занед, бетараф набошед. Дӯстони азиз, чанд рӯз пеш Мадинабонуро барои шумо тавсия додагӣ будем, ки муроҷиат кунем. 500 рубл барои апаву хоҳарое, ки дар ин кор аъзо мешаванд ва аз Фаберлик маошҳои калон калон ба даст меоранд. Зиёда аз 100 нафар аллакай дар Мадинабону регистрация кард, соҳиби 500 рублӣ шид. Шуморо айни ҳол, ки маро тамошо кардастед, муроҷиат кунем ба ватсапи Мадинабону. Дар муддати кӯтоҳ корра ёд мегирем ва соҳиби маблағҳои калон мешавем. Ногуфта намонад, ки танҳо дар ин кор занҳоро қабул мекунанд. Салом, тамошобинони азиз, салом, ҳамдиёрони гиромӣ, салом, мардуми сарбаланди тоҷик. Инак барномаи Бобо набераро кушода эълон месозем. Имрӯз меҳмони яке аз чеҳраҳои шинохтаи сомонаи Инстаграм Сабинҷон гаштаем. Ташаккури зиёд, бобои барфӣ ва Снегурочка. Набера. Набера. Хело ҳам хонаатон гарм будааст, метарсам, ки об нашавам. Не, обам шуди, хайш кора мекунад. Дар хонаи шумо хоку чӯб мекунанд. Ташаккур, наберам, ки Шомаден, ма шуморо хай интизор будам. Саломат бошӣ. Ки кай дари маро мекӯбед, медароед. Мо бетӯҳфа наомадем, албатта. Барои шумо анамин қадар кӯҳу пуштаро тай карда, баҳри шумо тӯҳфаи бобои барфиро мерасонем. Дарунаш ҳама чӣ дорад, калити мошин ҳам дорад. Калити мошин дора, хай. Ташаккур, ташаккур. Бобоҷон, калити мошин гуфтед? Э, наберам, наберам, хок дар сари пирӣ, дар ин ҷо калид не, балки кафтарча овардам. Афсӯс, ки кафтарчаи ма дар инҷа намеғинҷа. Кафтарча тағам набошад. Минаҷон, кафтарча тағам набошад, эмайли. Хуб, хонум Сабинҷон, шумо омода ҳастед, ки мо як-ду суоли хешро ба шумо пешкаш намоем? Ва ҳамчунин якчанд шарт. Албатта. Бале, омодаям. Хуб, ҳоло бошад, аз шартҳо оғоз мекунем. Наберам, як чӣ пурсам? Марҳамат. Агар напурсам, дилам мекафад. Марҳамат. Табаш камтар гирифта, мабодо розӣ нестми аз На. омаданамо? На, бобоҷон, каме нозук ҳастандо. Бобод ба ту садқа, ин қадар қошу миҷаи зебо, ин қадар лабу рухсораи зебо дорӣ. Бобоҷон! Метарсам, ошиқ нашавам. Ба ҳамин ҳам садқаю банда шудед, а? Албатта, ҳусну ҷамоли инро бин, эй. Ман донам, ки шумо танҳо ба хонум Сабинҷон ошиқ шуда бошед, гапи дигар охир. Ин ҷавонҳо маро ошиқ накунанд, кӣ мекунад? Ҳамон кампири бибия. Э, ту намефаҳмӣ. Хуб, хуб, биё, биё, шартро оғоз кун. Бале, бале, дер накарда шартҳоро оғоз мекунем ва аз набераамон хоҳиш мекунем, ки як тракторро кафонад, бобаашро талхакаф карда кушад. Ба фикрам, савол парид. Намехоҳад, ки ман ҷавоб диҳам. Наберам, ту ҷавонтар ко, куҷо парид? Суол куҷо бошад, а? Эна, наберам, ёфтам. Ёфтед? Албатта, ёфтам. Дар тақдири ман. Худат мехонӣ ё хонам? Хонем. Кани, хонда. Бобоҷон, шумо кӯмак кунед, а? Худашон мехонанд. Рост аст, ки номи аслии ту Сабинҷон неву Уғулой аст? Ин гуфтааст, ки номи аслиятонро шумо шояд пинҳон кардед ва ба ҳама Сабинҷон гуфта эълон кардед. Шояд номатон Уғулой бошад? Не, Уғулой нест. Чӣ аст номи асосиятон? Латофат бошад, олуфта бошад, чӣ бошад? Корча. Хуб, агар хонум Сабинҷон дар ин барнома номи аслиашонро нагӯянд, пас ҳама дигар ӯро Сабинҷон нею Уғулой Оғулой садо мегӯянд. мекунанд. Пас шумо ҳақ доред, ки номи аслиятонро гӯед. Ами кафтарча гуфта садо кунам ада состара. А, кафтарча, кафтарча. Бале. Яъне номатонро нагуфтед. Дуюмашро. Сабинҷон. Марҳамат. Дистом дар кадам мегирӣ? Ягон чи неста? Нохун надорам. Метарсам. Фа кадам кади, на натарсидӣ. Кафонанаш метарсӣ. Ана, наберам, наберам, ана, накоб, накоб, мана дар инҷо. Аҳа, вай, вай, вай. Хуб, марҳамат, мебинем, ки дар ин, хуб, дохили пуфак кадом суол омода бошанд. Мухлиси худат зиёд аст ё аз дил 0001? Честно шагу, наберам. Аз шумо зиёд аст ё ин ки аз дил 001? Шуморо дар кӯчаҳо бештар мешиносанд ё ки дил? Ку медонем, ки Душанбе калон нест, ҳама ҳамаро мешиносанд. Бози ҳами ҳар мо ҳофиза нестем, ки мо мухлис дошта бошем. Мо, ман блогер, ман худма видео мекунам. Ман бисёр чизом ай Москва, ай дигар давлатҳо. Душанбе хай ҳо бисёр ами ягон ҷо бирем, номона мегиранд, чӣ мекунанд. Хай, дили духтари холамай, мо якдигарда чӣ надорем. бале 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 Рақобате мо надорем якдигарда, барое ки ман дар ҳамин Инстаграм 5-6 солай ҳастам. Дил 01 чӣ? Дил 01 ҳами як сол шуд ё якним сол шуд, 2 сол да, ҳами хел шуд. Ама чанд сола дар Инстаграм ҳастам, ҳар кас ба худша чӣ дорад. Лекин ваям бисёр дӯст медорам. Албатта. Вай мо авлодан шухем. Шухем, ба ҳеҷ ка кор надорем. Шумо бибитон рафтагӣ. Ҳо, бибимон барое ки шух буд, бобома гирифта, наберошам шух биромад. Бибитон ҳастми? Не, Худо мутаассифона. раҳмат. Боз чаро бибиашро мепурсед, бобоҷон? Бояд мерафтам, медидам. Худашон каме кард. Наберам, наберам, аҳсан ҷавоб додед, ба фикрам. Бале. Хуб, мегузарем ба суоли дигар, марҳамат. Бобои барфи хулиган буде. Боз парид. Идоф напарид. Метарсам, ки бобот напарад. Не. Хуб, чӣ бошад? Сабинҷон, чанд ошиқ доред? Росташро гӯед, ин хел духтари зебо, ба фикрам, ки аз мӯи сараш зиёд ошиқ дорад. Не. Чандта ҳаст? Ақаллан ба гӯши бобоятон гуфта монед. Чаро ба гӯши шумо? Охир Чаро шарм ба медорад. шунавандагоне, чаро ба тамошобиноне? Дигараш мефаҳмад. Надорам. Хафа мешавад, дигараш Надорам мефаҳмад. ошиқ. Бобоҷон мегӯяд, ки надорам. Шумо ба ин бовар доред? Не, ман умуман бовар Ман низ намекунам. асло бовар намекунам, чунин зебосанам ошиқ Якта. надошта бошад. Доред? Бале. Тӯй кай, тӯй? Тӯй? О, бобот мехоҳад тӯи ту рақс кунад, наберам. Ҳозир ама тӯи фаршивӣ кардастам, мехоҳед тӯи фаршивӣ? Тӯи фаршивӣ? Хуб, кӣ тӯи фаршивӣ карда бошанд, а? Чанд шиносои худам. Шумо ба фикрам тӯи Домод фаршивӣ месе не. дар бари ман рӯзи тӯй. Ман дуо метиҳам, ки Вай набераи ман нафар наметона, ки буроя дар бари ман зан иста. дорад ме, фарзанд дорад? Ина худа Ҳамаша бибимона дорӣ, не ки бо ҳамамона рост дивижерӣ рост, рост. мекунӣ ку. О, ту бачи хона ба ошиқ шав, наберам. Бачаи хонада ак мегем, ошиқ шавем. Ҳа, иншоалло, пас аз ин барномаи мо пушти даратон пачка пачка бачаҳои ёш меояд, ки очашон мачак кардагӣ нест. Дига ҳама мача кардагӣ. Ташаккур, ташаккур, бисёр ҳам набераи мо шӯх будааст. Охирин пуфакамон мондааст. Марҳамат. Фақат тарафи бобош мезанад, ки бобош таркад. Кадомаш буда ки? Чӣ дар ҳаёт? Кадомаш заруртар аст: шавҳар, мошин, пул? Чӣ ба пулро нигоҳ карду чашмот барқ зад? Ман пулда аҳамият надорам. Барое ки пул дорӣ? Бале. Мошин дорӣ? Бале. Шавҳар надорӣ? Шавҳар надорам. Эҳтиёҷ дорӣ? Бале. Кай? Хай, насиб. Бобоҷон, гуфтам ку, як чизро ишқи пинҳонӣ мегӯянд. Намехоҳад гӯяд, а? Хуб, камеам бошад, гуфтанд. Хуб, яъне айни замон дар ҳаёт барои хонум Сабинҷон мошин, пул муҳим нест, танҳо ҳамсафари зиндагӣ. Иншоаллоҳ, ба ин муроду мақсад мерасам. Албатта, омин. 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 Ва бармегардем ба қисмати дигари барномаамон, ки саволҳои соли навӣ буд ё ин ки Ин замон баъди додани суолҳо тамошобинон мефаҳманд. Марҳамат. Хуб, бобоҷон, ин суолҳо овоза ва ҳақиқат ном гирифтаанд. Албатта, қисмати барномаи мо. Бале. Хуб, Сабинҷон, дуруст аст, ки шумо чанд рӯз қабл садама карда будед? Ҳамин хел овоза аст. Дар шаҳр ҳамин хел овоза, дар кӯҳу пушта ба гӯши мо низ расид, ки як духтари зебо ба садама гирифтор шудааст. Бале, ба садама дучор Дар шудем. куҷо, кай ин ҳодиса рух дод? Рости, ҳамин савола бисёриҳо додаистанд дар эфир, ман дар ҳамаи чи асабом дар мекунад. Мо рӯзи 2 декабр шаб ай як дугонамон день рождения дошт, мо аквай хонаша хушрӯ кардем, сюрпризаш кардем, гуфтем, пага ба ягон ҷо мешинем. Ва рафтем, аюҷа биромадем, ам день рождениядор рафт занят кунӣ ресторанора, а мошини ма дар чӣ буд, пеши оперкада буд. Баъд дар такси шиштем 33 33-да, имрӯза 33 33 фақат ҳарчи гуфтаистама. Баъд дар такси шиштем, рафтем тарафи, яъне 5 минут раҳ рафтем, аввал як светофора сирх гузашт, гуфтум, сирх нагзар, давление паст буд, гуфтум, сирх нагзар. Гуфт, ки э, хаб куне, гуфт, хаб куне. Хай, хаб кардем. Ҳамин дидем, светофор дар гузаштанда, ки ҳами дар айбармон КамАЗ буд. Мегӯем, э, бача, КамАЗ омадаистай. Аҳамият надод, аҳамият надод, ки ҳами дар ёд меяд, КамАЗ айбармон зад. Ма дар пеш шидаги будам, ай қафо се духтари дигар. Чӣ хеле ки температура кардам. Чӣ шуд баъд? Баъд ай қафо таксиҳо буданд, таксиҳо буданд, и виноват таксии 33 33 буд. Ҳамон бачае, ки зад, виноват аввай буд, КамАЗ набуд виноват. Агар охирон пост дида бошед, ман рахш таксира монда будам, ки камтар аҳамият сен, барое ки ай ӯ парамонам рахш такси задагӣ буд ва ё духтаро насмер шудагӣ буданд, оварда буданд. Аммо хай, зарба хӯрдему боз созтар шуд, маем дамобай. А духтаро ва ё тоза дар больницаанд. Ина рӯз 20 декабра, ва ёам дар больницаанд. Дугонаҳои шумо? Якш дар больница, якш дар хона ӯзи. Яъне рост аст, ки шуморо бо дасту пои шикаста ба беморхона бурданд, ҳамун шумо ва дугонаҳоятон? Не, ягон ҷомон, ягон тамон нашикаст. А внутренний шудем мо, дурунакӣ, дурунакӣ зарба хӯрдем, а ду дугонаи дигам сарашон кафид. И дастакота мебинам, ин ҳамун садамая паяш бошад ми? Бечора духтарак, духтарак, худоро шукр, ки шумо сиҳат саломат имрӯз дар бари боботон ҳастед. Бале. Хуб, Сабинҷон, гуфта метавонем, ки соли 2021 соли хуб бебарор барои шумо буд ё ҳаст? Аз соли 2021 ман ягон шикоят надорам. Хай, ҳами омада омада охирашда камтар шикоят дорам, бо амрам ҳозир шикоят надорам. Хуб, муҳим ҳамааш ба хубӣ паси сар шуд. Албатта. Як суруд аст: «То тавонӣ, дӯстонро гум макун». Мегуфтед, ки дар ҳамин соли 2021 чанд дӯсти худро аз даст додед, чанд дӯстатон хиёнат карданд, чанд дӯстатон хабар бурданду хабар оварданд ва умуман онҳоро, яъне ки аз бари худ дур кардед. Чунин ҳам будам? Бале, чунинам ҳаст. Мегуфтед. Ака, чунин дар ҳаёти ман буданд. Хиёнаткору хабаркашу дурӯяю. Бале, бале, буданд, ки яке ман аҳамият наметим вайора. Ман ҳамашона ба худо супордагиам, ман аҳамият наметиҳам. Беҳтарин, беҳтарин. Он нафарое ҳастанд, ки айхчон розӣ нестанд ва дигарода лезить мекунанд. Наберам, дар чашмам чизе даромад. Як пуф карда бин. Ба худо, чизе аст. Эй, қанзан, қанзан, дастакот табобат мекарда, соз шуд. Наберам, савол ҳастми? Албатта. Марҳамат. Хуб, хонум Сабинҷон, мабодо раваду дар оянда шавҳари шумо, хуб, ана ҳамин ба сомонаҳои иҷтимоӣ даромадани шуморо манъ кунад, шумо чӣ кор мекунед? Кадомашро интихоб мекунед? Хуб, гапи шавҳарро ё ин ки, хуб, ба ана ҳамин блогерии худ идома медиҳед? Ростӣ, дар ҷоном задагия ами интернетшам, инстаграмшам. Хай, чанд сол пеш буд, ҳамаи чира ман отказ мекардам, не ки ҳамин инстаграм отказ намекардам, не ки ҳозир ҳамин хе мехоҳам, ки 1 миллион шава, удалить кунам. Э, чаро? 1 миллион шаваду шумо удалить кунед? Ба ман диҳед, боботон дар 95 инстаграма боз шавад. Не, мехоҳам ака удалить кунам, ай мобайн уже бирам. Аз қайди ҳаёт? Астағфируллоҳ. Ҳа, ба шавҳар, ба хонаи бахт, а? Не, ба шавҳарам не. Хуб, чӣ сабаб аст? Чӣ сабаб дорад? Ягон сабабе ҳаст? Бесабаб ман ҳамин вақтш мегуфтам, ки ман ҳамин аслан инстаграм ма ки фурӯхта будам, ман гуфтам, намекушам. Баъд овоза дар гӯшам омад, ки ҳам чанд шиноси худам, ки хуб шуд, ҳарчи мегуфтанд. Баъд гуфтам, ки ман ҳаматона метавонам гузашта, лекин ман 1 миллион мекунам ва удалить мекунам. Яъне шарт карда будам. Бале. Саволи ман чунин аст: Сабинҷон, набераам, бисёр як ҳусни дилфиреб доред, бисёр як хонуми зебо ҳастед. Чаро дар ягон филми тоҷикӣ нақш намебозед, ки мо ҳамам кӯҳу пушта тамошо кунем? Ростӣ, чанд ҳамин чизо биромадан. Чизо? Ҳамин режиссёро. Яъне шуморо ба филм даъват карданд? Ҳа, даъват карданд. Мо бояд дар ҳамин тобистон як филм мекардем, ман отказ кардам. Чӣ сабаб шуд? Сабаб, хай, и махфӣ мемонаву аввал розӣ шудам, баъд отказ кардам. Хуб, чаро филм ба шумо писанд наомад? Не, ё ин ки филм- маблағаш кам буд? Не, ҳамаш соз буд. Хошу миҷаш бирезад, намонд, а, намонд. Шумо фақат бачаҳоро минават мекунед, на? Пас чаро як хонуми зебо дар филм нақш бозиданро ба ӯҳда нагирифт, ки мо тамошо кунем? Ин як чизи оилавӣ аст. Аҳа. Мо низ дахолат кардан намехоҳем ҳамроҳи наберам. Ва ана мева афтид, хосияти хуб надорад. Бобоҷон, мева афтида низ хосияти хуб надорад? Бале. Дар куҷо гуфтаанд? Ин меваи биҳишта чӣ хел хосияти хуб надорад? Рости, бағалтӣ, хосияти хуб надорад. Ман афтам, дигар намехезам, наберам, пои пирида. Саволи дигар ҳаст, ми, наберам? Хуб, ман суол надорам дигар. Ман як бобоҷон. савол дорам, ҷавоб мегуфта бошад ми. Ба гӯшамон расид, ки ҳамин шумо қатъи ҳамун хола духтаратон соз нестед, тез тез ҷангу ҷанҷол низ мекунед. Дар ҳақиқат душманӣ ҳаст ми Бо байни шумо? кӣ? Бо дил? Бале. Бо Бале. дил 001? Не, мо ягон бор ҷанг шуда нестем. Мо ҷанге ки якдигармон нервӣ мешавем, хеле дигар як шапалоқӣ мезанем. Чанд рӯз бо ҳам қаҳр мешед? Чанд рӯз не, ним минут. Як минут пас шумо бо оштӣ мешавед? Ҳо, хеле мо ҷанг хеле не, мо ягон бор ҷанг шуда не. Мо ҳармон як ҷо калон шудагем, мо чӣ хел ҷанг Дар мекунем? шабакаҳои интернет дидам, ки ӯ шавҳар мекардааст бо як ҳофиз Шаҳриёри Давлат, мегӯянд, хонадор Не. мешудааст. Не, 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 дурӯғе. Ҳа, дурӯғ ме? Ай, худо гирад, доим моро фиреб мекунад. Дурӯғе. Ай, худо ба шукр, хушам ба ҳамун ҷиҳанат кашол. Ҳуши шумо ба ҳама кашол. Э, ха, худа доштӣ, худата хат мезанӣ. Дилирам дорад. Не. Дорад. Гуфт, надорам. Не, дорад. Аҳ, Як вай. нафаре ҳаст, ки бисёр нағзш мебинад дилирам. Ҳоли истад. А ӯ Агар ту бачарам моро нағзш мебинад. Э, маро фиреб кард, маро дар пириам ҳамин духтарча фиреб кард. Ҳоло Аз истад. бибиам намонед. Бале, аз ҳамон бибият намонам. Ҳар кас духтара кихча дорад. Бале, бале, кафтарча тағам набошад. Ҳар кас кафтараки хича дора, ваям дорад. Хуб, фарҷоми барнома аст. Дар фарҷом, ки дар омад-омади соли нав қарор дорем, чӣ таманниё доред? Соли нав ба ҳамаи шумо муборак бошад. Ҳар ҷо бошед, сарбаланд бошед, қатъи ошиқои худтон бошед, ошиқои дигарро дар лезить накунед. Оҳ, оҳ, ай, ба фикрам, касе ба расондане, а? Бале, бале. Бале, расонданиам амун духтародан, хай, бачаодан обод бошед, сарбаланд бошед. Мо низ таманно мекунем, тоҷи арӯсӣ бинему дар тӯятон рақсу хурсандӣ кунем. Оли не. Хай, насиб. Агар бобот намурад, ба тӯи ту ҳатман омада рақсу бозӣ мекунем. Гуфтагиам, ки фақат насиб гӯед. Бале, насиб, насиб. Хуб, сарбаланд бошед. Тамошобинони азиз, фарҷоми барномаи «Бобо ва набера» аст. Хайр. Тансиҳату хонаобод бошед. Хай, набераҳои бобош. Дӯстон, бисёриҳо дар ҷустуҷӯи канале буданд, ки канали омӯзишӣ. Имрӯз барои шумо як канали академияро тавсия медиҳем, ки наворҳош бениҳоят ҷолиб аст. Шумо дар муддати кӯтоҳ забони англисӣ ва дигар навъ забонҳоро тезтарак ёд мегиред. Инамҷа ссылкаи мондагим, бидурен, обуна шен. Беҳтарин каналай, совети хубтон метиҳем, ки ай наворҳои кардагиш пушаймон намешем. Каналш фақат видеои ҷолиб ҷолиб дар бораи чизое гап мезанад, ки бовар кунед, роҳат мекунед. Худам пас яъне видеоям бачаро тамошо мекунам. Марҳамат, барои шумоам тавсия метиҳем, бидуроем, подписаться кунем. Беҳтарин канали хубай.